Салом, здравствуйте. Салом алейкум паҷон, ба студияи VIP тиҷира як таксира мумкин? вақте ки берун хинакай ёки гармӣ бад зик наша ки берун да барқ ёки борон зад ба года маконес набро интизори транспорт набе биши хонаи гармда занг за 4 салон фалон суроға кӯчата богун номша габза чи хели мошин танировка ё рӯшан ки саданесе сум неки бонус астайда шод нахустин таксие ки сум надода мешерас шод рахш такси ма кардам интихоб ма братам тамошои шаҳри зебои душанбе барои мавата да кадом нихтаи шаҳри наздикии хона да бадон интизори занги ту аст ягон ронанда боварам накардӣ агар ба дереб ма гӯш кардӣ метони хидр занг зада бисанҷиша муштарӣ вақте сарости маи ҳиршад ба дигар чи банде фаромӯш кардӣ таксида телефон тилову бриллианта ягон ҷои шубҳаву хавотири нестай бародар 4 колцентр алё ака ёдодар маи фалонҷо шиштам таксида рафтам то фалонҷо фаромӯшид мошини ронанда шумо да фалон чи чизи гум кардад бародар хидш меояд ба нағзад рахш такси шаҳри ма мебина нағза